Qarib بود пацан дас медоде. Ягу бача молодец. Ҳамҷа ҳавои тоза бир омадам. Камта сараси маш рафтаси. Ба ҷура масъалаи Салима. Ӯ ҳамаро пура гузашт. Намедонам чӣ ки гирифтеса, чӣ гирифтеса. Як бур кидат кард. Короче, камера мегири, ага биё. Хати Умар мезанем мерем Душанбе. Хабидамо. Чӣ хеши кунум ҳайрон. Дамачи? Мулошидам бигу. Ҳамин кор тарсиди. Камтар инсон хуб шиди, камтар хубӣ кади ку душмантар слаб ҳисоб мекунад. Вақти Салмон расид. Пайғамбари Амстердам дар як вақт меистодам. Унҷо дар мекун. Ҳамон ши гам не. Ай бинен охи бо ягон хотирша мебинем. Ранҷалда хо. Вале дидесам ки рӯз ба рӯз тоҷика пачақ кардеса. Тоҷика ҷихеса. Салим? Ома? Мошина бар ягон ҷо махтам кунад ядисему. Ягон 2 моҳ 3 моҳ аҷо мешта нарҷо русовата наметонам. Ва насиб боша кун занг бизанам. Рома васса уже мегире мебарем. Рафтем, ба хел бардохтайсин. Бихаб шояд асти. Салима масалаша дидам. Ака Рома чокат ба. Инҷа ки ака Рома. Шукр ҳамара. О дидем ҳамара. Тамом. О масъала Салима дидем. Хуб. Майлаш. Хуб.